Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамихел як торти тӯҳфаро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин торт ба мо лозим аст асал, тухм, орд разрехетел, дилала, сметана ва сахарни пудра бо шакар. Дар аввал мо 5 тухмро мегирему бо як пиёла шакар лат мезанем. вақте ки шакар об шуд, мо асалҳоро омехта мекунем. Асали оваки аст, дар инҷо истифода кардем. 250 мл асал мебошад. лаб мезанем нағзакак. пас он ҳамроҳ мекунем 7 қошиқ орд ва як пачка разрехетелро ва боз лаб мезанем то он ҳамин хел шудани хамир. дар инҷо мо кремашро тайёр мекунем, чун ҳар вақта истифода бурдем аз сметана, сахарни пудра ва загустител. дар инҷо истифода кардем 1 кило сметана, 150 грамм сахарни пудра ва 2 пачка загустител. то ғавз шуданаш лаг мезанем. мо дар ин ҷо истифода бурдем боз креми дилаларо мо дар ин ҷо нишон надодем, тайёр кардем ва ранг кардем. барои ҳамин хел коржҳои мо пухт, мо аз ҳамон қадар хамир паҳн шуд ҳамин хел корж баромад. мутаассифона мо видеоро чӣ хел кардем ки удалит шудааст ҳамон ҷояш. ҳамин хел тайёр кардем, удалит карда ва ҳамин ҷояш мондааст ва менависем аллакай. гулҳоро чӣ тавр тайёр карданашро мо нишон дода будем. мутаассифона удалит шудааст, тоза шудааст. ҳамин хел навистем ва дар ин ҷо мехоҳем оро диҳем бо посипкаҳо аз ҳамин майдаи хамирҳо ва аз посипкаҳои ҳамин хел тилогин истифода кардем. ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкҳо. раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед. бо хоҳиши таби худ метавонед оро диҳед. азбас ин торт тӯҳфа аст, мо хостем зебо кунем. ҳамин хел тайёр шуд.
хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.